Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Имрӯз дӯстони азиз хостам ки барои шумо як канали дузандагӣ ки ҳамаи занҳои мода и канал лозимай чизҳои дар коритона и канал меёвен. Канала нав кушодагиай духтаро анамихел беҳад духтаи фасон медуза дар Россия зиндагӣ мекунанд. Бо барои шумо хуб мешавад ки намедонем ки дар ки дарз барен заказ кунем. Заказ мекунем через почта роитон мекуна. Худшон дар Челябинск зиндагӣ мекунанд. аз занҳое ки дар Челябинск ҳастен муроҷиат кунен. наздик бошатон мерен, размер мегиратон, дарз мебарен. куртаҳои тоҷикӣ тамоми намуд духтои европейски тоҷикӣ худмон чӣ намуде ки маҳқулайтон медуза заказ мегира. бо шарфҳои фурӯшӣ дора, шарфҳои сатрои фурӯшӣ дора. менависен ша суратоша роӣ мекунан, маҳқул мекунен, харидорӣ мекунен. ҳамаша через почта роитон мекуна. беҳад кори хуб барои занҳо пешкаш кардагия. каналшона ман закрепит мекунам дар поён. каналшонда подписатсия кунен духтаро. бо ягон чира меомӯзен, бо тарзи духтанам иншоалло навораи ояндаша нишон метия. барое ки канал нав шуда ҳамаша устоста нишон метия. ба духтаро чиз ина номерош дар рӯи экрана нависен. ватсап доран, заказ кунен курта. ай худаш материал мегира медуза, худош табше материал роӣ мекунен. шумо да духта роӣ мекуна духтаро. номерошон ина дар рӯи экран нависта бигирен, сахранит кунен. дузандае ки дар Россия мехостен бисёр ина ма курта мепартому мо дузандаем мепурсиден заказ кунем доставка, мо намекунем духтаро аз Тоҷикистон доставка. ина дар Россия ма шумо да дузанда ёфтам. чӣ намуде ки духте ки шумо да духтаро мефура медузан. любой духти тоҷики европейски платьёи дароз чӣ хеле ки форатон муроҷиат кунен. саломат бошен дӯстони азизи ман. ман хонамон рафтистам и рӯзи одихияй гудакора гирифтам, хонаи очам рафтистам, таксидаем. камтар зиқ шудам, гуфтам бирам очаҷон ма хабар гирам. мазаш набуд. ҳафта рафта будам, ҳамунҷа будам, навор накарда будам. ина иҷа рафтан ма гуфтам камтар навор карда бирам барои подписчиком ки аз ғарибӣ аз дигар давлатҳо тамошо мекунанд. баъд нависен ки аз кадом давлатҳо шумо ҳастен, моро тамошо мекунен. дар комментария нависен духтаро. лайкам бимонен. дастгирии шумо пешравии канали ма ҳастай. раҳмат барои комментариҳои беҳтаринтон. худованд ҳамеша нигаҳбонтон боша ки ҳамин хел инсонҳои беҳтарин дар канали ма подписатсия кардагия. ҳамаш занакое ки ҳами беҳтарине ки занакои ба тавфиқи занакои хеле чихе бугумшон одамои хуби хуб дар канали ма ҳастан. раҳмати калон барои ҳамаи шумо. духтаро ина ма омадам абед деста буд тайёр кардиам бо барои мара абед кунем гуфтан. ҷаштем абед кардем. сар ҷамъ бо дидори модар ғаниматай. касе ки наздикай ба падару модараш бирен тез тез хабар гирен. мара подписчикои пеш медонистанд ки ма дар ленобод зиндагӣ мекардам пеш вақт. توی تمام شد تماشابینان ما دیر تا تلفن رو بردم که دیر شد. قاگ آوازش برآمده. نه داماده بردن به سر عروس. نه میروند. برای با подписчикам бо камтар сёмка кардам ки тамошо кунен туёи ватан.
اینا подписчиков میگفتن در کجاییم؟ ما در وطنیم تاجیکستان در شهر دوشنبه خونه اوچم اومدم. همجا همسایه توی داشته کم تر با برای شما را مینا نوار کردم. هوا کپ کبوتی صافی خوش رو. این ماشین داماد. اینجا ارتل اومدم دخترها با برای شما ما خواستم نمیخه کرتوهای خوش رو دختای فسان نشان دیم. اینجا دا چند تا که دختگی بود من نشان دادم. ایرا украшениش ما کردم. این هم پیشکه ما خدم کردم شیشتم کردم در همینجا. بعد مانیکن دا نپوشوندم. راستی گپ مانیکن پوشم برور صورت بگی وقت بسیار میرفت. وقت بسیار نداشتم. گفتم خیلی خیلی باشه ایوشیلکا نشون میدم. اینجا دا به حد دختگی بسیار ایو همه ایرا که وقت نبود که نشون دیم. چند تایشه که می دختگی او چند خودش بود همه را نشون تون دادم دخترها. اینا میاره اینا هازی همه دختی بینن اوسیناش ریزینکا. بعد اینم خیلی چقدر تگماقتی مودش دای تگماش ویلور ویای دا کارون میفروشند دونه کی هم خیلی تگما میگیری میچسبونی تمام. اینم خیلی فاسونکش نیش نیاک پاپلین بود پاپلینوی وای یک качество необычный паплиной вай خیلی паплиной обычный нестай дохтаро дубайский будам خیلی качествош наз буд. این ایو паплиной обычный ай ям хушруак дохтуш нежняк جدا بینین همه اینا میورا دتا боло ба боло мондагӣ ай ман гуфтам чанд таша барои шумо навор кунам. фасонакои ҳар хелара шумо бубинен барои худтон заказ кунен дузандои наздиктонда. ина номерои додум россияда буд сари видеода ҳастай. ина заказ кунен любои ҳамин наму духтора медуза доставка тамоми россияда мекуна духтаро. ина дузанда мекуфтен барои шумо ман ёфтам. каналш да будроен подписаться кунен комментария да закрепитай каналш подписаться кунен. инам хел заказ мекунен киртои фасонака мепушен дар хона бо тоҷикии худмон дигарай ин паплинак дар хона мепуши сабукакай бо як ҷо ҳамун тоҷико ҳам чӣ хелай дар Россия ҳарс мераванд меҳмонӣ хонаи хештабор маърака мепушен. инам хе духтарои хушрӯ саломат бошен ки ҳамеша дастгирӣ мекунен. подписчикои ма ҳамаш беҳтаринанд. инаи киртачаи духтарак вай детский яй ҷианмай. ин материалш нами ласай шолкай қати хали тури блестяше намихех чон духтиян артелда хуш руакай. зайнаб да маҳқул шудай насиб боша ҳоли материалша мехарам ба зайнабам якта заказ мекунемша. духтарои ҷама як салати беҳад ба маззаи фоидаовар бо ҳамихе алафҳои тару тозаи свежи ма барои шумо пешкаш мекунам. як витаминай гӯё шавелай пиёзай пиёз аку ҳамун зелина гуфтестам. баъд яду баргак укробай гашничай андозенам ҳеҷ гап надора. якта лимон гирифтам барои нимша обша меандозам. 2 дона помидор чор ина духтаро зелен гирифтам. ози иҷа бисёр буд истифода бурдуми қаша гуфтам бешумода меа нишонтиям ба дараҷаш зелен свежияй ба маззаҳай буш бӯи гашниш дахаяка зеленои хумон дигарай. вақти қазоқистонда будам зеленша бу мекашиди уман бӯи хушрӯ надошт. хе бӯи ами зелен набуд. райҳонои худмона бинед буш аҷоибот пудинара намегенай ҳамиҷа буш омадестай свежигиша бинед. ман ҳами зеленои свежира дидам лимонои свежира бинед лимону свежа дидам гуфтам биё ма як салати ҳамхе авашнои бамаза ҳози как раз сезони баклаҷону охир шай беҳад бамаза мешава бо ами баклаҷон салат кунӣ. ман худам дӯст медорам баклаҷона барои хостам ки шумодам нишон тиям. як намуд салати осони бо лаззати хеле беҳад ресторанский мегӯянд ку дар ресторани хеле салато ҳастай мо худмонам метавонем ки дар хона тайёр кунем. ози ман ҳамаша оди када барои шумо нишон
иҷа 4 дона боимҷон гирифтам. ҳозир боимҷонро пӯст мекунам, барое ки вақти салата хӯрданда хеле пӯстош набоша, ваяйда хушхӯр мешава. ҳозир пӯстшон мекунам, намакобда тар мекунам, я 15 минут меиста. баъд мегирам жаричон мекунам дар алоби баланд, дар ами руғани бисёр жарид мекунам ки қоқаки хрустяши биёя. Камтарак кукурузни крахмал ҳамроҳ кунед, агар набоша орда мешава. бо хрустяши мекунам ами кукурузни крахмал. баъд боқимонда бодринг, помидор, ами зеленуша реза карда тайёр мемонем то жарид шудани боимҷона. духтаро салфеткада обош полни рафт, баъд жарид книда хеле ғам наметия, барои ки вақти об дошта боша алоб баланд мондага мепара. намха кукурузни крахмал кунед, набоша орда мешава. ина духтаро намха жарид мекунем, суб сирхак шуд, баъд мегиремша. ма бодрингора ба ами шакл хостам реза кунам, камтар видош хушрӯ биёя. оливкови масла агар надошта бошед, ҳеҷ гап надора, обични равғани ами алейнаи ами намуда мешава. ма ба равғани оливкови кардам. соевии соусам камтар 1 қошиқ бори ҳамроҳ мекунед. оби лимон, агар хоҳен камтар бо намакш нағз боша, намакам ҳамроҳ кунед. намха аралаш мекунед. бо шавел бо бамазатар мешавад, хеле салат тиршак мешавад. ина болошда кунҷитам хел ороиш метиҳед. беҳад фасон омад. يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحوض دي أنت هذا الصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. иҷа духтаро пирог кардам, пироги шарлотка каналамда ҳастай. агар бихоҳем иншолло бо ягон рӯз навор карда ҳамира мепартом. осонакай тарзи тайёр куниш, ҳанам хеле бамаза мешава. 3 бора кубик реза карда дар нушта ҳамроҳ мекунед. инам хел бинед чӣ хел хушрӯ пухтай. инамин намуд ман фақат тайёр мекунам барои кӯдакора. беҳад бамаза мешава. саломат бошед дӯстони азиз ки бо мо буден. видеоро то охириша тамошо мекунед. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад то наворҳои оянда.